ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. мошинои арзон ҳастанд ки бо нархҳои дастрас баҳри шумо омода кардем. ҳастад тойотаҳои Corolla ки бо нархҳои арзон ҳастанд, тойотаҳои Camry бадрон, опелҳои Sedan, хэтчбек, Vectra ва дигар намуд мошинои советскӣ ҳастанд ки ҳамашон бо нархҳои арзон ва ҳастанд сечкаҳое ки бениҳоят нархҳои арзон ҳастанд ки ба шумо маъқул мешаванд. ба ҳам хотири видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кори мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо рой кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. навора сар мекунем, рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст ба дрон Toyota Camry аст ки соли 2006-2007 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторш мегӯяд 2.4 литр, коробкаш автомата, сайзтари мошин мегӯяд беҳтарин ҳолати хубда қарор дорад. мошини ба дрон номерош транзит, 4 диска, 4 таблонаи 80%, салоншам тоза, чихол, хобзадни камера, магнитофон, монитор ба дрон, электропакет, кондитсионер, ҳамаш 100%. 4 таблонаи 80% ва 4 диска, кожни сол ҳамаш 100%. ҳолати мошин мегӯяд нахаду. мошин мегӯяд тоқа фурӯхта мешавад, алиш мегӯяд умуман намешавад. дастрош мегӯяд сум дар кора мефурӯшад, мегӯяд бо нархи 72000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон, боз камтар дига мегӯяд муомила мекунем. тоқа суми холӣ мегӯяд умуман алиш намешавад. ин мошин ба дрон дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. нашод ҳуҷҷат ва задагӣ пӯшидагии хаддавои чизош ягон маълумотша соҳибшон нагуфтиянд. хай кадомтон мехарен бо маълумотҳои пурраша аз соҳибашон мегирен. мошин дар территорияи Душанбе ва нархаш 72000 сомонӣ ба дрон, нархи арзоне. маромад занг занед. дигар мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон ятаги аст Toyota Corolla аст ки светои сафед соли 2006 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторш мегӯяд 1.6 литр, коробкаш автомата, ҳолати мошин мегӯяд ҳолати хубда қарор дорад. дӯстони азиз, нашод ҳуҷҷат ва хаддавои чизошам ягон маълумотош неста, инашам маълумотҳои кам наистага аст соҳибшон. барои ҳамин кадомтон мехарен маълумотҳои пурраша гирен. ҳолати баллоно мегӯяд ҳолаташ хуб аст, 4 диска дорад, кондитсионер, электропакет, родной краска сафед, яъне ки мошина хай маълумотҳои пурраш неста, яъне ки ҳолати хубда мегӯяд 100% мегирӣ, ҳай мекунӣ. нархи мошина мегӯяд 55 та гуфтасем, бо камтар дига муомила, яъне ки бисёри бад не, камтар дига мегӯяд соҳибшон, хай бо аниқада мегирен. дар территорияи Душанбе қарор дорад. 55000 сомонӣ ба дрон, рақамҳои билайншон аст, кадои шумо харидор аст. маромад дига маълумотҳои пурра ва аниқша аз соҳибашон гирен. маромад. шумо дам агарам хали рекламаҳо бошад, ягон мошинаи фурӯшӣ дошта бошед, яке хона, замин, маромад суратша ёки видеоша дар WhatsApp имо рой кунед, мо фурӯшта мегузорем. агар мошини харои аниқ бошем ба дрон, дар комментари нависед ки чӣ хел мошино ба шумо дар кор аст. мо агар ки ёфтем, албатта мошинаи гуфтагии шуморо дар видеои оянда мисол пешкаштон мекунем. лайкҳоро занед ва навора падлисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон ҳаст мошинои Opel Astra F аст ки дар кузофи хэтчбек, светои асфалтни соли 2006-1995, бензини холӣ, 1.6 простой, коробка механикаи, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарина. мошин мегӯяд салон мегӯяд кожня мегӯяд соҳибшон, баллонош мегӯяд ҳолати корида, 4 дискаҳои списни ба дрон ва запаскашам мегӯяд ҳаста мегӯяд, запаскашам метиҳем, салоншам тоза, ҳамаш 100%. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. главни салонш мегӯяд кожня мегӯяд, ҳамаш беҳтарин ба дрон. мошин мегӯяд дуруни ҳамин шаҳрда гаштагия. дастрош мегӯяд сум дар кора мегӯяд мефурӯшед бо нархи 24000 сомонӣ ба дрон, боз арзона мешавад. инам мошинчаи хэтчбекчаи тенҷ ва нархшам арзон аст ки нархи 24000 сомонӣ ба дрон, боз арзона мешавад. дар территорияи Душанбе қарор дорад. рақамҳошон мегафона, кадоми шумо ки мехарен, маромад тамос гирифта аз соҳибашон бештари маълумотошо пурсен. хоҳиш мекунем ки ҳамин программи навораи моро через программаи VPN тамошо кунем, барое ки ҳамин мисол видеои мо камтар пешравӣ кунанд. тоқа VPN ки аз Play Market скачат карда тамошо кунед. раҳмат барои дастгириятон.
чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бодрум Mercedes-Benz C-классаи бодрум ки сечка соли барои 6 1995 ҳастаи ки сои фурӯш дизели хулӣ моторш мегӯяд 2.5 литраи коробкааш автомата ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин мошини раднои краска мегӯяд серебристи 4 диска 4 бонои нав бодрум салоншам тоза магнитофон электропакет ҳамаш ҳолати беҳтарин мегӯяд соҳибшон мошинча мегӯяд тесоза мегӯяд 100% мегӯяд омада аз пеш бинен маъқул шуд мегӯяд арзон карда метиҳем ин мошин баъдан дар территорияи шаҳри хуҷанд қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 43000 сомонӣ бо арзонам мешавад тоқа суми холӣ мегӯяд алиш намешавад ва одамоне ки намехаранд мегӯяд беҳуда занг назанад чунки одамони коргаре мегӯяд одамони наличи мехардагӣ омада аз пеш бинанд 43000 сомонӣ баъд муомила дорад мошин дар территорияи душанки хуҷанди бостонӣ марамат дига маълумоти пурраша гирем панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро мошинои советский ҳастае ки ваз 2109 ҳастае ки соли 2006 1992 бензин газардаш кор мекунад мотораш пуррастои 1.5 литр экономни коробкаш механика ҳолати мошин мегӯяд ҳолати хуб да раднои краска мегӯяд ҳамхел сурха мегӯяд соҳибшон мошин мегӯяд 5 сола ки краска кардагӣ неста мегӯяд соҳибшон ҳолати хуб да ва як 5 сола мегӯяд мошин мегӯяд дар хона хоба мегӯяд мисол ҳеч неста ки ҳай кунад мошин баъд 5 сола ки мисол қариб хоб буд мегӯяд соҳибшон хай маълумотҳои пурраша аз соҳибашон мегирем дастроshi мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 5500 сомонӣ бо одамоне ки наличи мегиранд бо арзонтара мешавад ҳолати балонҳо баъд ҳолати миёна ҳастае хай фура алиш мекунем одамоне ки наличи мегиранд арзонтар мешавад мошин 5 сол мегӯяд хоб буд нархаш 5500 сомонӣ дар территорияи шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад кадоми шумо ки харидори аниқ бошед дар рақамҳои тселшон нависигаста аз ҳамин рақамҳо бештари маълумотҳои пурраша занг зада гирем лайкотон назанед ва навбара позитсияш кунед мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдорон бояд теги ҳастаи мошинои советский ҳастае ки ваз 21015 соли барои 6 2004 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад моторш мегӯяд пуррастои 6 литраи коробкаш механика ҳолати мошин мегӯяд нахаду ҳолати хубда қарор дорад кадоми сумира мегӯяд мисол мехарам мегӯяд сумкати дастроshi мегӯяд арзон кардан метиҳем мегӯяд срочна сум дар курай раднои краска серебристи бардорон 4 балонаи 60% диска салоншам тоза мошин мегӯяд нахаду хай баъзеҳои маълумотош неста ки навшот амин ҳуҷҷат хадавот задагӣ пустагӣ чизҳои ягон маълумотоша нагуфтанд соҳибшон хоб нархи мошин мегӯяд 10000 сомонӣ ҳастае бо арзонтар ам мешавад мегӯяд ин мошин дар территорияи шаҳри бохтар қурғонтепада қарор дорад одамоне ки наличи мегиранд боз арзонтар муомилаи хубам дорад одамони харидори аниқ боша мегӯяд марамат занг зананд ина рақама мегафоншон кор мекунад ва мошин дар шаҳри бохтар 10000 сомонӣ баъдорон марамат худ занг зада дигар маълумотҳои пурраша гирем мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдорон бояд теги ҳастаи Mercedes-Benz C-классаи баъдорон ки сечкаҳои сафед соли барои 6 1994 ҳастае ки неки сайсари мошин баъд ранги солҳои 97-98 94 сола неки солҳош ранги нав борӣ метовад хоб сӯзишвориш мегӯяд бензини холияи моторш мегӯяд 8 литраи коробкаш механика ҳолати мошин мегӯяд нахаду ҳолати хубда қарор дорад мошини раднои краска сафед номеру транзит магнитофон салоншам тоза электропакет 4 диска ва 4 балонаи соза мегӯяд соҳибшон инашам нашод ҳуҷҷат хадавот задагӣ пустагӣ маълумотош неста барои ҳамин кадомитон мехарен бо аз соҳибашон пурсида гирем ки барое ки бо гуфта намешавад ки чӣ маълумотоша нагуфтанд хоб нархи мошин мегӯяд 36 та баъдорон бо арзонтарам мекунем мегӯяд сум дар кура ин мошин мегӯяд дар территорияи шаҳри ваҳдат қарор дорад одамоне ки наличи мегиранд бо арзонтарам мешавад дар рақамҳошон рақамҳо мегафон кор мекунад одамони харидори аниқ метавонад дӯстони азиз аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша гирем мошинча мегӯяд 100% ягон камбуд надорад фақат мегирӣ газ метиҳӣ 36000 сомонӣ баъдорон муомила савдош дар назди капоти мошин дар территорияи ваҳдат марамат дигар маълумотҳои пурраша гирем шумо дам агар хали сечкаҳо мошинои боркаш хона замин квартира мошинои майда ҳеч хеле ки набошад баъдорон сурат маълумот ё ки видеоша дар ватсап муроҷиат кунед мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем
دوستان از در اینجا نوارمون همین خاموشونی که بود ما پیشکش کردم و پیشکش شما کردم بردون عزیز یعنی که ویدیو کردم تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما.